ассалому алайкум дӯстон, тамошобинони шабакаҳои интернетӣ ва мухлисони паплинҳои нав ба нав. айни ҳол қарор дорам дар бозори Коромон тарафи Коромонсити Абтоби Рияд дар дуконҳое ки аз тарафи соҳибкорон паплинҳои нав ба нав ба фурӯш дошта шудааст, хостам як навореро пешкаши шумо намоям. Марҳамат, тамошо кунед. шумо бошед дӯстон, наворро то охира тамошо карда лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва дар охири навор бошад фикру андешаҳои худатонро тариқи комментарӣ нависед. ман бошам комментарҳои шуморо хонда ҷавобашро мегардонам ва агар тавонед то қадри имкон видеоро поделитсия кунед, то дигарон аз ин паплинҳои рангу баранг огоҳ шаванд. биёед марҳамат, акнун якҷоя наворро тамошо мекунем. ин як гилои навам, як либосаш 170 сомон, дизайнеришай се расветка доштае. ина бо диққат аз пеш тамошо кунем. болои гулошда сангои вай кардагида, дизайнерӣ кардагиам ва подсвети худаш сангшафт кардагия. ана иншам се расветкаш ҳастай. ишам гули навай. инами паплиное ки ҳамааш ки дар навор гирифтаистем, чи паплине ки шумо мебинед, ҳама ҳамино 170 сомоне як либосаш, ҳамаш сифатошон дуингай. ина иншам се расветкаш омадагия. пештарак омада будану бо дуюмбора заказ шудагӣ овардагиам. бисёре ҳамино айни ҳол ҳамин чизе ки шумо дар навор мебинед, ҳамино ай бозори Коромон ёфт карда метонед. карда метавонед ки агар бо заказ карданӣ бошем, дастафкашам мекунем. дастафкаш пешам гуфта будем, ҳозирам мегӯем ки дар дури шаҳр ройгонай ба ҷои даркорӣ бурда мерасонем бепул. чизе ки шумо дар навор мебинед, ҳамаи ҳамино паплимои сифатҳои доинган, простои нестан материалошон. ҳамаш дизайнерӣ кардагиай ба сангои Сваровски дизайнерӣ кардагиай ҳамаш. ина иншам се та расветкаш аста, бисёр гили хушрӯай. ана ин тигриёшам се та расветкаш ҳастай. ин тигриёш як либос 170 сомон дар фурӯш монда шудагиай. хай касоне ки бо агар бисёр харидорӣ кардан мехоҳанд, 170 сомонам арзон мешавад. Kadon, ne var? ина шамбори навай, нав омадагиай. омаданашо чайна шуда бозорда ҳозир. ай се расветка буд, як расветкаи дига шахай айни ҳол фурӯхтагием. ду расветкаш мондагиай, бисёр гули хушрӯйдан. инам сифатиш доингай. нархи фурӯшуш 170 сомон дар як либос. ин ҳама гулои навам. гулое ки пештарак ҳам бо арзон ай даиҷа мисол ҳастай гулое ки 150 сомон ай мисол як либоси дизайнерӣ. бо ҳастай гулое ки 140 сомон ҳам ҳастай дар дури. дар дуруни паплино 140 сомоношам ҳастай.
Инош 160 сомон нарх мундаgan ҳозир барое ки гило пештаракам бидам бо дуюмбора заказ кардан овардам айнино. Инаи тигриҳо ҳам новинка ҳам нав оварда шидагиян ё омадаамшам қайна шида ёрам бисёр сифаташон хубай. ё пилагияна маъруфон ё паплинои суман бидиям сифаташон назанам суманоам бисёр хушрӯай мисол ба афтоби сафедана ки нақша овушу дора. нархиш дар як либос айни ҳол 160 сомон нархгӯрӣ шидагия аз тарафи соҳибкор. ина бо диққат тамошо кунед се тараф ситкаш ҳаста. касоне ки бо агар харидорӣ кардан мехоҳанд зиёд агар харидорӣ кардан мехоҳанд 170 сомон 160 сомон ҳам арзон мешавад бисёрами. масалан якта зиёд агар харидорӣ кунам арзон метунам аз тарафи соҳибкор. این چیزی که شما می‌بینید در نوار همه اینو رو ارزان میکنن به بچه‌ها. اینجا گرمایده بسیار همه اینو گرمایده دوینگان. چیزی که می‌بینید همین صفت همش صفتی دوینگان. باش سنگاشون دوش دیده بگه یک لیباسش 100 سوم اینا رو. نرخی دوناشه 100 سوم نرخی دوناشه. شما ای پیش تماشا کنید اینو سانچوشون دوش دیگه بگیرید سانچوی دوش دیگوش 100 سوم همه چیزی که میبینید همش همینو دوینگه اگه اون تا پلاستور نیست یعنی نوار چیزی نوازی چیزی که میبینید همه همینو دوینگه اینجا با پیلگیوش هسته پیلگیوش هم 90 سومون در لیباسش اینجا همش هم پیلگی هم Araba ne derdi mi? O ne derdi? Ay keva çara. Araba. Hey araba. Araba. Oy bachaya araba. Anne olida. Çinga şaka. Nesegule ki hasta ki ram harçam navinka hay. İbor nav omadagi rasidagi hay. İnami sahari sang zadagi kashfo kadagian shad. Ya libosu 180 somona bisyor xuba sifatcham. اینجا به سنگچوش هم این نورم به سنگچوش همه همی سنگدورو هسته